салом, меҳранге султонзода ҳастам ва имрӯз ман навбатдор дар шаҳрам. имрӯз боғи ботаникии ирами пойтахт аз ҳар вақта дида серодам аст. аз ҳар сӯ садои хандаву шодӣ ва мусиқӣ шунида мешавад, зеро имрӯз дар ин ҷо фестивали ҳарсолаи оилавии Азия Плюс Салом тобистон баргузор мегардад. биёед рафти фестивалро бо ҳам тамошо мекунем. рақсу бозӣ, тӯҳфаҳо, истироҳат бо аҳли оила. ҳамаи ин ва на танҳо ин дар фестивали Салом тобистон ки бори шашум аст аз ҷониби гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс доир мешавад. шарики генералии фестивал ширкати оби Зулол зери тамғаи Нури Зулол буда. шарикони расмӣ мағозаи молҳои канцелярии Килк ва ташкилоти амонатии қарзии хурд Имон Интернешнл мебошанд. иттиҳоди Аврупо, ширкатҳои Покиза ва Белинда ва дигарон ҳамчун шарикони чорабинӣ баромад намуданд. ширкати оби Зулол шод аз он аст ки ҳамасола ҳамроҳи Азия Плюс фестивали Салом тобистонро баргузор мегардонад. ширкати оби Зулол ҳамчун ғамхорӣ барои кӯдакон маҳсулотҳои худро зери тамғаи Нури Зулол истеҳсол менамояд. тамоми маҳсулоте ки дар зери тамғаи Нури Зулол истеҳсол карда мешаванд аз меваву сабзавотҳои ватаниамон истеҳсол шудаанд. меҳмонони хурдсоли фестивал дар гӯшаҳои махсус метавонистанд ба расмкашӣ машғул шаванд, аз муҳраҳои ранга ороишот созанд ва дар гӯшаи фейс арт чеҳраи худро бо расми қаҳрамони дӯстдоштаашон оро диҳанд. дар озмунҳои гуногун меҳмонон имкон доштанд аз шарикони чорабинӣ тӯҳфаҳо бурд намоянд. بار سیوم است که ما در این فستیوال اشتراک میکنیم. با ما خیلی معقول است، با کودکان نیست خیلی معقول است. برای ما تغییرات داشت، برای اینکه ما در یکی از آزمونی اون اشتراک کرده صاحبی فوتبال کردیم. Азия Плюс раҳмат барои фестивал. футболбозӣ, шоу барномаҳо, хӯрокҳои лазиз, бахшҳои чорабинӣ гӯё бемаҳдуд буданд. боиси хурсандӣ аст ки фестивали мо сол аз сол байни кӯдакону падару модарон маҳбубияти бештар пайдо мекунад. барои мо ин боиси сарфарозӣ аст. ҳадаф аз баргузории чорабинии Салом тобистон дар он аст ки кӯдакон фасли тобистонро паси оинаи нилгуну паси телефонҳои худ зоя нагузаронанд. мо дар ин ҷо гӯшаҳои гуногунро барои кӯдакон омода кардем. онҳо метавонанд шуғлҳои гуногунро барои худ интихоб кунанд ва тобистонро беҳуда ё зоя нагузаронанд. меҳмонони фестивал бо шодӣ тобистонро пешвоз гирифтанд. агар имсол дар Салом тобистон иштирок карда натавонистед, пас шумову аҳли оилаатонро дар фестивалҳои оянда интизорем.